хандиданот носканиёт намерава ёдам бояд фаромӯш канам маҷбурам чизе даёд бад дарнок ба дар мисрае ки даборат менавистам аломати ҷиддоӣ ай набадан даста да дастам ҳума пастам ки то ҳозира да ёди тастам ман монанди шиша шидам не ки нашикастам навистам эҷод кардам ба нома дона дона шашам айда майда мегзаронам и азоба дардаранҷа телша дидам чӣ хабаре дохил да контактош дона дона фаҳмидам ки бидай дагонаҳош фирӯза фирӯз бидай аниса анис бидай насими ҷурае барам дагонаш наргиз бидай ҳамсинфи наздики баҳраш меҳрона меҳроҷ бидай монанди принсессае да фикри тоҷ бидай боварим намеяд то ҳозир ты чӣ хел да ҳаққам иқа кора кардива тоқат дорам хапам дона дона якта якта ашкои ма рехтан гира мони ҳоли баъди мара дида хандидан гира рақсидан гира барқастам ба ире пойдарноки ма фантазия киноткам ба деактиёраки ма дона дона якта якта ашкои ма рехтан гира мони ҳоли баъди мара дида хандидан гира рақсидан гира барқастам ба ире пойдарноки ма фантазия киноткам ба деактиёраки ма зара зара кади дилера ки ошиқ дар ты бад дона дона месӯзонӣ феъли рафтори ты бад ҳаётат бидак ба бозӣ ты даволни варозӣ намедонам ба и ҳаёт чӣ хел оянда месозӣ менозӣ ба асна ҷамолат паронда қошота дона дона месӯзам ба ёд оварда корота ака фаҳмидам чӣ гапа чӣ хабара чӣ корай дар назарам ҳечка неста барои ман нодаркорай маҳина мегуфти дӯстмай дӯсти азизи дил мефаҳмидам ки маҳмудай ва гуфтан агар мушкил май нозия нозим бидай розия ромиз бидай дагона ҳамсоя бараш парвина парвиз бидай сахранит кадай да контактош азода шаноз не ки ҳалли ю муаммо баромадак шаҳбоз дона дона қисми шаша навистама ба алам дона дона фаҳмидам ман муаммоҳои ӯ берам дона дона якта якта ашкои ма рехтан гира мони ҳоли баъди мара дида хандидан гира рақсидан гира барқастам ба ире пойдарноки ма фантазия киноткам ба деактиёраки ма дона дона якта якта ашкои ма рехтан гира мони ҳоли баъди мара дида хандидан гира рақсидан гира барқастам ба ире пойдарноки ма фантазия киноткам ба деактиёраки ма